алайкум бародаро шерои нар. Бародаро ҳамин канали Сигунаи Сигун ТВ ма ном шаҳлиш кардагиам тоҷикони дунё мондагиам. Аммо бародармон Сигун бекор нестай, вақтош камай беҳад кору бораш бисёрай. Аммо бачама додагия канала ки нодарҷон канала нигоҳ кӯ видео парто. Аммора нигоҳ кунем бачаҳо Инстаграм мешдан видео сар надодисай варе ки бекор нестай кораш бисёрай. Мара додагия ки ҳамин канала нигоҳ кун видео парто ҳамин канала пеш бибар. Аммо да чота бародаро беҳад сит шидагия дастгирӣ нест. Канал вобше пеш нарафтестай. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунам шерои нар дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, поделиться кунен, видео паҳн шава, канал полне ғалтидай. Ай ҳаматон хоҳиш бародарои азиз дастгириро фаромӯш накунен, лайка бизанед. Салому алайкум бародарои азиз. Барое ки одамои бахиланд, одамое ки баданд, аз хоҳистанем садбор бадӣ кардию инсоф накардӣ, некӣ чӣ бадӣ дошт ки якбор накардӣ.